Осемьянаки. Дар ин сол ман туро доштам, дар соли нав ту мемонӣ дар бар. Куҷо он арчаи оро дода, оғӯш кун бошем ҳамеша бо ҳам. Медонам, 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 медонам ту низ интизор боди барфи аввал. Мехоҳам, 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 мехоҳам бубинам ӯро боз дар бар модар. Медонӣ, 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 медонӣ охири моҳӣ кунанд дур кун аз сар. Он ҳама фикри ифлос исто замини тар, замини тар. Медонӣ, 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 медонӣ охири моҳӣ кунанд дур кун аз сар. Он ҳама фикри ифлос исто замини тар, замини тар. Дар ин сол бисёре моро гузоштанд, лек соли нав диҳад одамони нав. Касе якдигарро то охир доштанд, дар соли нав ҳиссиён дар гарав. Медонӣ, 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 медонӣ охири моҳӣ кунанд дур кун аз сар. Он ҳама фикри ифлос исто замини тар, замини тар. Медонӣ, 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 медонӣ охири моҳӣ кунанд дур кун аз сар. Он ҳама фикри ифлос